Ассалому алайкум. Ман шаҳрванди Тоҷикистон. Дар ҳақиқатан 20 октябр ҳамин ҳодиса дар метро дар райони Рассказовка рух дод. Мо дар вақти муддати кӯтоҳ мо миннатдории худро ба сафорати консулии Тоҷикистон миннатдории худро баён мекунем, ки дар муддати кӯтоҳ ҳуҷҷатҳои моро барқарор карданд. Нисбат ки мо рафта ба идорае, ки мо сохтмонӣ кор мекунем, дар муддати кӯтоҳ ба компенсатсия, ҳамаи чиз, ба ҷои хуб, ба ҳама шароиту чизҳо муҳайё кардан. Боз як бори дигар миннатдории худро баён мекунем. Хоб, бародар, чӣ тавре ки мебинед, якумон ягон мушкилӣ надоранд, мушкилишон ҳал шуд. Ин ҳоз шиносномаҳошона. Дар бораи мо аз тамоми чиз рози муҳайёем. Мақсад, ба ҳар чизҳо бовар накунед. Мисол, ба номи мо ягон сум ҷудо мекунанд, шот рӯй мекунанд, ба ин чизҳо бовар накунед. Мо тамоми чиз, ҳамо мақсад, имкониятҳо, ҳама шароитҳо ҳаст. Раҳмат. Марҳамат, марҳамат. Саидов, шумо накардам. Асаллоев. На, бародаро, чӣ тавре ки мебинед, бародаромон шиносномаҳошона гирифтанд. Хоб, як бори дигар миннатдории худро ба сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои шаҳрвандони худамон кӯмаки худро расонданд ва дар муддати кӯтоҳ шиносномаҳошона гирифтанд ва